ассалому алайкум, бародарои азиз. Ҳамаи ӯ шахсоне ки ҳамин навора тамошо мекунанд, як бор навор кардагӣ будум, гап задагӣ будум. Бародаро гуфтам ма духтарчама 2 бор ҷарроҳӣ кардам, ҳодчашам ҳоли чапша. рости гап ай ҳама ман розӣ ҳастам, ай духтуро, ай ҳама шахсое ки дастгирӣ карданд, як камтар дастгирии шумо омаду дастгирӣ шиду. ҳамин духтарчая ки ман хати пага дахм рӯз меша, ман дар беморхонаам. инам духтарҷони май Марямҷон хати ман дар беморхонаам. ҳамин ёрдами шумо буд азизон, бародарое ки дар муҳоҷират ҳастанд, муҳоҷир бачаҳое ки аз ватан дур ҳастанд, мисол дар дигар ҷойҳо ҳастанд, бародарое ки дар хориҷа ҳастанд. мана то ай Лондона занг зада пурсидам, як каме боша кӯмак карданд ва бо ҳамин кӯмаки шумо даҳм рӯз шид ма дар ҳамин беморхонаам. бародарҷонои азиз, худоро шукрона мекунам, ҳазорон бор шукр. ана айлӯи гуфти духтуро бояд як 20 рӯзи дигар бояд ман дар ҳамин беморхонаам кӯдакака табобат кунам. мегӯянд чӣ узве ба дард оварад рӯзгор, дигар узвҳоро намонад қарор. масалан бемор як нафара бо бемордор 40 000 мекашад, бо дар сари болини модар қатише по бо ма мисол давода ҳамин хелақая ки бародаро касе ки бемор дора мефаҳмад. агар шумо як ками дига дастгирӣ мекардем, як 20 рӯз дига ман ҳамин кӯдакака дар ҳаминҷа табобат мекардам, мо ай шумо хеле хурсанд мешудем. ман фақат муроҷиат ба ҳамон бародарое ки агар чӣ дар муҳоҷиратанд, чӣ дар Тоҷикистони азизи мо ҳастанд, чӣ дар дигар шаҳрҳо ҳастанд, умуман ҳастанд бародарое ки хайрхоҳ ҳастанду лекин ваёро ёфтан хеле душвор аст. инсонои хайрхоҳ ҳам хеле зиёданд бародарои азиз. ки агар касе ки бутона кӯмакшо дареғ надора, мо аз шумо хурсанд мешавем ва дар ҳаққи шумо дуо мекунем. ва ҳамин он чизе ки дар ин дунёи фонӣ несту дар биҳишт аст, ҳамонро ма ба ҳамон бародаре ки хайр мекунанд ай даргоҳи худованд талаб мекунем ки ҳаморо ҳамон чиро насиб гардонад. якум дар биҳишт яъне зиндагии ҷовидона, ва дуюм яъне дидани ҷамоли парвардигор, ва сеюм ғаму дард нест ва инсон ҳамеша ҷавон мемонад. ҳамаи шахсиятҳое ки хайр мекунанд, худованд хайрашонро ба даргоҳаш қабул бигардонад ва ҳамон номаҳои аъмола бародарҷонои азиз дар дасти рости ҳар як хайркунанда худованд битояд. бисёриҳо занг мезананд, ҳамдардӣ мекунанд, мисоли гап нағз мешавад, мегӯянд шифо метиҳад худованд иншоалло. ака зиқ нашане ки мардак баре ку худман дилкасал шидам, зиқ шидам, ҳам давлени баланд шидага, инами ҳозир бо худман табобатам худман кардесам, барои давлени мукол мекунам ки хеле набудам ай ҳамои ҳамин духтарчам. барои як бор як фарзанд ай даст додем, як духтарчам ай даст додагим, як бачак ай даст додагим. хайр мехоҳам ки ҳамин духтарчак месеҳат шавад. ҳамаш аз ҷониби аллоҳ ай, ҳам тақдири некӣ бадӣ аз ҷониби худованд ай. ҳамашда шукрона мекунам. агар имконият бошад, гуфтам касе имконият дора бародарҷонои азиз ёрдам кунад, агар набоша дар ҳаққи духтарчаи ма дуо кунем. шуморо ҳам худованд нигаҳбон бошад. ҳаме бародарое ки бо дар ғарибиҳо ҳастанд, боз ба сари баланд назди фарзандако, назди модаро, назди падарои азиз баргарданд. худованд ҳамин Тоҷикистони мо ҳам обод боша. худоҷон ҳамин беморие ки тамоми дунёро фаро гирифтааст, ҳамин вабои асра, худоҷон ҳамин рӯи замин бибардора ва инсонҳо боз бори якдигар ба дидори якдигар рафту омад ва ҳамаи дарҳо барои инсонҳо бокушода шавад. ин орзуро барои тамоми мардуми кураи замин таманно дорум, орзу мекунам, дуо мекунам. бародарои азиз, ҳамин 9347272 рақамҳои телефони май, пайвасти дигаст дар ҳамин картаи ма спитамин бонкай. бародарои азиз, саломат бошед, худоҳафиз. ҳамин деталҷони ма хушлӯ буда, бо якам тала хушлӯ шида ва почаҳакаш ҷалоҳӣ шидай ва дадаҷониш зик шидай. деталҷон